Мегӯянд, дӯстони азиз, зиндагӣ, зиндагӣ дарёст, дарё бигзарад. Зиндагӣ дарёст, дарё бигзарад, ошиқӣ савдост, савдо бигзарад. Чун тамошои ҷаҳон як навбат аст, навбати мо во тамошо бигзарад. Руд мегӯяд тарона, бод мегӯяд фасона, мо во ту ҳастем миёна. Ай кош ишқ монад ҷовидона, ишқ монад ҷовидона. Дӯстони азиз, рӯи саҳна бо арзи эҳтиром падари шабачаи нозанин, акои Бердиқул. Хоҳиш мекардем аз падари азизу арҷуманд як лаҳза рӯи саҳна, як дуои нек аз тарафи падару модар. Агар модари азизу арҷуманд, апаи Пайвастабону дар инҷо бошанд, хоҳиш мекардем биёянд. Чун, дӯстони азиз, ниҳол бо об месабзад, одамизод бо дуо. Биёям, падари азизу арҷуманд, як дуои нек. Чун мегӯянд, ҳар падарро бо ҳунар бошад писар, номбардори падар бошад писар. Бад кунад оне ки бунёдаш бад аст, некро ҷону ҷигар бошад ана ҳамин писар. Ҳар падарро мушкиле ояд ба сар, мушкилашро чорагардон бошад писар. Як қарсаки баланд мезанем ба ифтихори раиси муҳтарам. Биёянд. Чун мегӯянд, дӯстони азиз, қимати ҳампешаро ҳампеша медонад ки чист. Қимати ҳампешаро ҳампеша медонад ки чист, зарби дасти кӯҳкарро теша медонад ки чист. Марҳамат.